медонед баъд аз маргатон чӣ мешавад? баъд аз чанд соати кӯтоҳ гирьяҳо ором мешаванд. аҳлу оилаатон ба хӯроки шом тайёрӣ мебинанд. баъзе хешонатон суҳбати гузаштанатонро мекунанд. чӣ тавр ва чӣ шуд? баъзе наздиконатон мегӯянд бахшиш дар маърака омадан наметавонем. роҳбари корхонаатон дар ҷои шумо коргари дигар мегирад. баъд аз чанд рӯз фарзандонатон боз ба корҳои худашон машғул мешаванд. баъд аз як моҳ ҳамсар ё шавҳаратон нишаста хандон филмҳои ҳаҷвӣ тамошо мекунад. шумо беҳад зуд фаромӯш мешавед. вақте ки инсонҳо шуморо ин қадар зуд фаромӯш кунанд, пас барои кӣ зиндагӣ мекунед? шумо тамоми умр хавотир будед ки инсонҳо шуморо чӣ фикр мекунанд? ҳеҷ чиз. пас зиндагиро барои худат бикун.